Чизе гуфтагӣ, секунҷаи баробартараф ва дуто чизе, дуто квадрат, дуто квадрат. Ҳамин ҳашта секунҷаи баробартараф ва дута квадрат кати бисёррӯя сохта мешавад ми ё намешавад? Бачаҳо, ина ҳар як бисёркунҷа, ҳар якта секунҷатон ё ки ҳар якта, масалан, квадрататон якта рӯя шуда нашнакорде, ҳамихеми? Бинобар ҳамин миқдори рӯяҳо дар ин бисёр рӯя чандта шуда нашнакор? Ҳашт ҷамъи ду, 10та рӯя шуда нашнакор. Аку миқдори теғе меёбем. Вайса, ман гуфтам, ки ина бинед, секунҷанда чандта тарафаша? Секунҷанда ҳашта секунҷа зарби сетаги тарафаша. Ҷамъи квадратанда чандта тарафаша? Дута квадрат чортаги тарафаша. Ҳамин теғаҳо, ана якта теға дута рӯя ба азбаски мепайвандад, ду теға баробар мешавад, гуфта будем. Айнҷа те меёбем. Ҳашт кара се чанд? 24. Ду кара чор, ҳашт. 24, ҳашт, 32. Ду те баробари чанд мешавад? 32. Те мо баробари чанд шуда нашнакун? 16. 16та теға шуда нашнакун. Ана ку қуллаи меёбем, бачо. Қуллаи чӣ хел меёбем? Қуллаи барои ёфтан аввал мо кунҷҳои дохилӣ меёбем. Кунҷҳои дохилӣ, суммаи кунҷҳои дохилӣ квадрат чанд баробар аст? 260. Айни секунҷа чӣ? Яксаду чанд? 180. Ана ку монда чандта секунҷаю чандта квадрата мо ҳаст? Ҳашта секунҷа мо ҳаст, дута чизе ҳаст, дута квадрат ҳаст. Мехеми? Пас ҳашт зарби 180 ҷамъи 180 градус, дута квадрат зарби чанд? Ин суммаи кунҷҳои дохилӣ ба баробар мешавад. Суммаи себа кунҷҳои дохилӣ. Ман файзам гуфтам, ки кунҷҳои дохилӣ чӣ хел кара ёфта мешуд? Формулаи кунҷҳои дохилӣ дар бисёрҳои се буд. Қулла, қулла S зарби 360 градус буд ку. Ҳар дуи бояд баробар шавад. Намехел? Битон инҷа барои осонтар шудани кор ина ҳаша чор зарби ду гоиму, ду кара 180 бо 360 мешавад ку. Ҳамона чор зарби 360 гоим, ҷамъи ду зарби 360 баробари қулла минуси ду зарби 360. Ҳар ду тараф 360 градус ихтисор кунем агар, чор ҷамъи ду баробари чанд мешавад? Шиш баробари қулла минуси чанд? Ду. Айнҷа қуллаи ёбем агар, чанд мешавад? Ҳашт. Ана ку формулаи Эйлер бимонед, бачаҳо. Формулаи Эйлер чизе буд? Рӯя баробари чанд шуда нашдако? Рӯяи ҷошка чанд мемонем? Ана 10 кади ҳашт, 18 мешавад. Ҳар 16 кунем, ду. Формулаи Эйлера қаноат кунон ми? Қаноат кунон. Ай хулоса будааст, ки ҳашто секунҷаи баробартараф, дуто квадрат бисёррӯя сохтан, бисёррӯяи барҷаста сохтан мумкин будааст. Тамом.